رتل بصورة قاف القرآن. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران و خواهران عزیز، اهل توحید، مسلمانان ملت تاجیک، بارک الله فیکم. امروز در آوان اخیر، در روزهای اخیر، علماهای سو، علماهای طاغوتی، علماهایی که به نام علما هستند، این جهال، این خیانتکاران به مسلمانان ملت تاجیک، این فروخته شده ها، همه سرجم به ما دارند هجوم میکنند و در سخنهایشان باز کفرها و شرکهای جدید را از خودشان نشان میدهند و این چنین به عقیده اهل سنت و الجماعه میتازند. ما میگوییم که همه شما به مانند مگس های هستید که در نزد یک نوری روشن دارید بازی میکنید و این نور، این حق است که شما را میسوزاند. شما را چی درد گرفت؟ به شما چی شد؟ چقدر وقت است که بنده در حق شما همون چیزهایی که گفته بودیم همون است، لیکن چرا امروز شما دوباره میخیزید و به اهل سنت و الجماعت طعنه میزنید؟ چرا دوباره میخیزید عقیده اهل سنت و الجماعت را انکار میکنید؟ چرا دوباره به قرآن و سنت باز طعنه میزنید؟ به شما چی شد؟ خود شما میدانید ای علماء سو، ای علماء طواغیت، ای بختری اژدهار و ای حاجی مرزا، ای جهمی های غلات صوفی، ای قبوری ها، ای یک نفر دیگرش که عبدالواحد است، شاگرد حکمت مشرک، ای مشرکین صوفی ها، شما میدانید که به شما وظیفه دادند. پیشوای شما، امام شما، امام اعظم شما که این انا همون جناب عالی شما هست، به شما وظیفه دادند. وظیفه دادند که بجنگید، به قرآن و سنت بجنگید، به اعتقاد اهل سنت و الجماعت بجنگید. شما به اسلوب‌های گوناگون مردم را دارید فریب میدهید. الله سبحانه و تعالی در قرآن عظیم الشأن میگوید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل کان زهوقا. همانو که حق آمد، همانو که به تاجیکستان حق رسید، همانو که در تاجیکستان حق دارد روز بر روز زنده می شود، حق ظاهر می شود و باطل زهق ای هلک، روز بر روز هلاک می شود، نابود می شود، شاخه ها و ریشه هایش روز بر روز خشک می شود. البته که حق هلاک شدنی است، نابود شدنی است. روز شما هم از همین عقیده باطلتان آهسته آهسته ببینید که چگونه تنگ شده است، چگونه وزنین زندگی میکنید، چگونه عذاب میکشید. آیا برای شما ای علماء سو خوب نبود که اطاعت الله را کنید؟ آیا برای شما عزتمندی، خوبی و خوشنودی در اطاعت الله، در حق گفتن نبود؟ چرا رضاگی طاغوت ها را اختیار کردید؟ چرا رضاگی الله را به یک طرف گذاشتید؟ چرا اطاعت الله را به یک طرف گذاشتید؟ چرا ایمان را، اسلام را тавҳидро, ризогии Аллоҳро ба ин дунёи ночиз, ба ин хонаву дару обрӯю мансабу шӯҳрат фурӯхтед. Сабаб чист? Ба хотири як нафс, ба хотири як нафс шумо инқадар хиёнат ба Қуръон, ба суннат, ба дин, ба уммати ислом мекунед. Шумо даъвои ғамхории миллатро доред. Ман Бохтарии рекетро назар кардам, суханҳояшро, Ҳоҷи Мирзои ҷоҳили дурӯғгӯро назар кардам, ӯ як сӯфии ҷинпарасти дигарашро назар кардам. Суҳбатҳои мухтасар доранд ва аз ин суҳбатҳо, аз ин ҷинпарасту аждаҳору ин ҷоҳили ки Аллоҳашро намедонад ки дар куҷо ҳаст, хулоса баровардам ки ин бечораҳоро кадоме ба даҳонашон лаҷом зада ки як бояд суҳбат бикунӣ дар зидди аҳли сунна валҷамоа, зидди маданӣ ҳаст ё дигару дигараш. Аз ҳамин ҷиҳат суҳбатҳои подарҳаво, як боло як поён, беилмона, ҷоҳилона, хандоварона, шармандакунонда зикр карда истоданд. Ҳатто то ҷое инҳо суҳбат мекунанд ки муридҳои худашон аз инҳо нафрат дорад. Барои чӣ? Бубинед, ҳар сеи ин ҷуҳалои қубурӣ, сӯфию ғулоти тоғутпараст, шармандаҳо ба мо мегӯянд ки, ба мардум мегӯянд ки эй мардум, мо ғамхори шумо ҳастем, фарзандҳоятонро эҳтиёт кунед, фарзандҳоятонро хуб тарбия кунед, пайравӣ ба ин аҳли суннат валҷамоат накунанд, гумроҳ мешаванд, ҳаёташон месӯзад. Гӯён худро ғамхори фарзанди миллат гирифтааст. Оё надидӣ ки дар ин шаҳрҳои Россия чӣ мегузарад? Оё аз муридҳои бечораат хабар надорӣ ки дар Русия пои луч, сари луч, дар даруни ҷангалҳо, дар сари кӯчаҳо доранд гирезу гирез, дар даруни ҳабсҳо латтукубу куштор? Эй ғамхор, ғамхори дурӯғини каззоби хиёнаткор, оё ба ту хабари ана ҳамун модарони тоҷике ки як моҳ нашуд ду нафарро таҷовуз карданд дар Россия, дар сари қадри раҳ гузоштанд ва куштанду рафтанд, бесоҳиб аст, аз ғамхории онҳо чаро суҳбат намекунӣ? Ана ҳамин рӯзҳо чандин духтарони мусалмони тоҷикро, якеаш ҳиҷобдор буд, латтукуби шадиде карданд, гӯё ки мардро мезанад дар Россия. Ин фашисти ҳаромии зидди мусалмонҳо, ин коммунистҳои пешвои гузаштаат дорад инҳоро мезанад. Чаро дар ин мавзӯъ суҳбат намекунӣ? Магар ғамхории миллат дар ин мавзӯъ нест? Омади мавзӯъро ба ҷониби дигар мекашӣ. Шумо эй тоғутҳо фиреб фикр мекунед ки Абу Муҳаммад Маданӣ ё дигар толибилмҳои аҳли суннатро шумо фиреб дода метавонед? Шумо фикр мекунед ки мо толибилмони аҳли суннат валҷамоат то ин дараҷа беақл ҳастем ки мақсади шумо чи ҳаст намедонем? Мақсади шумо хубасо ҳамин аст ки имрӯз ҳолати тоҷикҳо дар Россия бад аст. Ҳолати бисёрӣ аз муҳоҷирон дар Россия ки миллионҳо нафар ҳастанд, дар ҳолати ваҳим, дар ҳолати ғазаб, дар ҳолати баддидани ин ҳукумати шумо қарор дорад. Ва шояд аксари инҳо, ин тоҷикҳо дар рӯзҳои наздик ба Тоҷикистон баргарданд, ё ба воситаи бадбинӣ, ё ба воситаи депорт ё ва ғайра. Имрӯз тамоми шабакаҳо, шабакаҳои тоҷикӣ ё ғайри тоҷикӣ, дар тамоми сафҳаҳо, дар тамоми олам гуфту шунидҳо ҳаст, овозаҳо ҳаст, ҳама ҷо ғалоғулла ҳаст ки ин миллати тоҷик иқадар шарманда будааст, иқадар паст аст, иқадар зери по ҳаст, иқадар хору зор аст, бесоҳиби сари кӯча ҳаст, на занаш қадр дорад, на мардаш қадр дорад. Ин миллати бечора ки аст? Гӯён ҳама садо мезанад. Ва ин мардуми миллати тоҷик ҳам дар Россия миллионҳо нафар бохабар шуданд ки ҳеҷ касе надоранд, на мулло доранд, на шумо фаҳмиданд. Мардуми тоҷик дар Россия фаҳмиданд ки шумо шикамдамҳо, хиёнаткорҳо, шумо тоҷирони дин, тоҷирони Қуръону суннат, шумо рекетҳо, шумо ҷуҳало парвое аз мардум надоред, парвое аз ҳақ надоред, парвое аз дин надоред. Мардум фаҳмиданд, ки шумо ба ҷуз фиребгароне, ба ҷуз коркунони ана ҳамун тоғут нестед. Шояд шумо полковник ё подполковник бошед, шояд ҳамин Ҳоҷи Мирзо генерал ҳам бошад, валлоҳу аълам, генерал майор ҳам шояд бошад, инҳо гуфта намешавад. Мардум ина фаҳмиданд, лекин мақсади инҳо тоғутҳо ҳамин аст, ки мавзӯъро ба дигар тараф кашанд, мардумро ба ғавғои ҷангандозӣ байни толибилму муллоҳо, байни суфию аҳли суннат, ютубҳоро, сафҳаҳоро пур аз талош-талош ё пур аз баҳсу мунозираи байни суфӣ ва байни аҳли суннат кунанд. Барои чӣ? Барои ин то ин ки мардум аз дигар хабарҳо, аз дигар ҳолатҳо, аз дигар ин ҳолу зори бади тоҷик бехабар монанд. Яъне бо ҳамин политикаи бадашон мехоҳанд, ки мардумро таваҷҷӯҳашонро аз ин ҳолати бади имрӯзаи ҷавонҳо дар Россия таваҷҷӯҳашонро ба ин кашмакаш андозанд. Набошад ин аждаҳори хоб бохтарии рекет яку якбора баромада чӣ гуфтанашро намедонад. Имоми аъзами мо як аъзам аст, имоми аъзами мо якта фақат Абу Ҳанифа аст, гуфта куфр гуфтааст. Имоми аъзами мо яктаву танҳо фақат Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам аст. Мо ла илаҳа иллаллоҳ Муҳаммадур расулуллоҳ гуфтем, итоати расулаллоҳро Аллоҳ воҷиб кард. Унаш мебарояд, ӯ Абдулқодир ё Абдулвоҳиди Тоҷикободӣ, шогирди ҳикмати мушрик, ин мушрики дигараш мебарад, суханашро ҷамъ карда нагирифта аз ҷинҳои замони Сулаймон кӯмак талабида истодааст. Ин бечора мебарад, мегӯяд, ки эй мардум, мо ғамхори шумо ҳастем, фарзандадотонро ба инҳо нагузоред. Мо ба шумо эй мусалмонҳои миллати тоҷик иззатмандӣ хостем, ба шумо сарбаландӣ хостем, ба шумо озодӣ хостем, озодии ҳақиқии динӣ, озодии ҳам фикрии андешӣ, озодӣ аз қабр, озодӣ аз санг, озодӣ аз ғуломӣ, ва роҳи шуморо ба сӯи Аллоҳ нишон дода истодем ва оқибати шуморо ҷаннат, роҳи ҷаннатро нишон дода истодем. Ҳамун даъвате ки паёмбарон қавмҳояшонро карданд, ки я қавми, я қавми ибудуллоҳ, эй қавми ман, ягона Аллоҳро ибодат бикунедро мо ба шумо эй мардуми тоҷик ана ҳамин суханро гуфта истодем. Мо ягона чизе ки шуморо гуфтем ҳамин аст, ки қулу ла илаҳа иллаллоҳ, бигӯед ла илаҳа иллаллоҳро, биомӯзед ла илаҳа иллаллоҳро, мусалмон бошед, дар ин дунё ҳам пок бошед, дуруст бошед, зебо зиндагӣ бикунед, эҳтироми худ, иззати худ, қадри худ, дараҷаи худро зери по накунед ва дар охират ҳам сарбаланду хушнуду саодатманд бошед ва ба ризогии Аллоҳи худ равед. Ғайр аз ҳамин мо шуморо ба сӯи ҳеҷ чизе даъват накардем. Бохтарӣ ин суфӣ ё Ҳоҷи Мирзои ҷоҳили суфӣ ва ё ин дигару дигараш аз ин суфиҳо, ин хиёнаткорҳо ба шумо хиёнат мекунанд ва ба мо туҳмат мебанданд, ки гӯё ин толибилмҳои аҳли суннат касеро ба куштору хуну бадӣ даъват карда бошад. Аслан ин чунин суҳбат вуҷуд надорад. Аслан ин чунин суҳбат вуҷуд надорад. Мо ҳеҷ касеро ба роҳи баде даъват накардем, ҳеҷ касеро ба хиёнат даъват накардем, ҳеҷ касеро ба беодобиву беахлоқӣ даъват накардем. Мо ба шумо гуфтем, ки одобу ахлоқро аввалан дар муқобили Аллоҳ, рӯ ба рӯи Аллоҳ анҷом бидиҳед. Муваҳҳид бошед, мусалмон бошед, ҳаққи Аллоҳро ба ҷо биёред. Ҳаққи Аллоҳ ин аст, ки ан таъбудуҳу ва ла тушрику биҳи шайъан, ягона Аллоҳ ибодат бикунед ва ба Аллоҳ касеро шарик набиёред. Аллоҳ ҳам дар ивазаш шуморо азоб намедиҳад ва ба ҷаннат медорад. Мухолифати инҳо ба мо чӣ аст? Чаро инҳо ба мо меҷанганд? Чаро инҳо моро бад мебинанд? Чаро инҳо мухолиф ҳастанд ба аҳли суннат валҷамоат? Барои он ки ақидаи аҳли суннат валҷамоат, ақидаи имом Абу Ҳанифа, имом Молик, имом Шофеӣ, имом Аҳмад ибну Ҳамбал раҳимаҳумуллоҳ, Аллоҳ ҳамашонро раҳмат кунад, мухолифи ақидаи ин суфиҳо ҳаст, мухолифи ақидаи ин хиёнаткорҳо аст. Инҳо метарсанд, ки рӯзе дар ояндаи наздик, чӣ хеле ки худи Ҳоҷи Мирзо мегӯяд, баъд аз 4-5 сол мегӯяд, корҳо безеб мешавад, ҳама аҳли суннат мешавад, мегӯяд. Бале, ана ҳаминчунин рӯзҳои солҳои наздик мардум ҳақиқатро мефаҳманд, мазҳаби аҳли суннатро мефаҳманд, ки мазҳаби аҳли суннат дигар мазҳаб аст, мазҳаби суфиҳо дигар мазҳаб аст, Қуръон дигар чиз мегӯяд, ин уламоҳои хиёнаткор дигар чиз мегӯянд, суннати паёмбар дигар чиз мегӯяд, ин уламоҳои хиёнаткор дигар чиз мегӯяд. Мардум мефаҳмад, ки ҳақ дар дигар сӯ ҳаст ва мардум мефаҳмад, ки ин уламо хиёнат карданд ба хотири шикамашон, ба хотири хонаву дарашон, ба хотири кайфу лаззати фарзандҳояшон, ба хотири ланклузерҳояшон динро иваз карданду фурӯхтанд ва шуморо истифода мебаранд. Ва мардум вақте ки инро фаҳмиданд, дигар тиҷорати ин суфиҳо, бизнеси инҳо, гардани ғафси инҳо, шиками дами инҳо балои ҷонашон мешавад. Дигар тамом, на обрӯ, на иззате, ҳеҷ чизе намемонад. Аз ҳамин рӯз метарсанд инҳо, ҳамин рӯзи оянда, аз рӯзҳои оянда метарсанд. Барои ки мардум вақте ки ҳақро фаҳмидан, мегӯянд, ки шумо дурӯғгӯ хоҳем бидед, тамом, мо бо шумо нестем, мо бо ҳамроҳии ҳақ ҳастем, тамом. Дар ин ҷо ягон чизи баде нест, ягон кори баде ҳам нест, лекин инҳо шуморо метарсонанд, аз ҳамин рӯз метарсонанд. Аммо шумо натарсед, эй мардум, инҳо бояд тарсанд. Шумо бояд ҳаққа қабул бикунед. Шумо вазифатон чи аст? Аллоҳ шуморо чӣ гуфт? Атиуллоҳ ва атиур расул, итоат аз Аллоҳу расул бикунед гуфт. Таҳқиқ кунед, биковед, бибинед, ҳама чиз ошкор аст. Аллоҳ алмустаъан. Ин як суҳбати умумӣ буд, ки ман мехостам дар ин ҷо баён бикунам, ки дар ҳамин рӯзҳои пурталотуме, ки ҷавонҳои тоҷик, муҳоҷирони тоҷик дар Россия доранд, дар Россияи фашистӣ, диктатурӣ, ин уламоҳои сӯ ба фармони гирифтаашон мехоҳанд, ки мардумро диққаташонро ба дигар ҷо ҷалб кунанд. Ана ҳамин аст мақсади инҳо. Барои ин инҳо, ки ҳамашон хидматгорҳо ҳастанд, хестанд, омаданд, доранд ана ҳамин суханҳоро мегӯянд, аз диктатур дифоъ мекунанд, аз як тоғути диктатур дифоъ мекунанд, вазифаро анҷом медиҳанд. Лекин мо алҳамдулиллаҳ ақл дорем, хират дорем, ҳикмат дорем ва ҳамаи ин ҳодисаҳоро меомӯзем, мебинем ва дар вақти муносиб, дар рӯзҳои оянда ба ҳар яки инҳо бо далел, бо ҳар як суҳбаташро мегузарем ва ҷавоб мегӯем. Лекин шумо инҳоро мешиносед, аксари шумо инҳоро мешиносед, ки динро чӣ гуна фурӯхтанд. Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала дар Қуръони азимушшаън барои уламое, ки ҳақро пинҳон мекунанд, гуфт: وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم. الله در قرآن نازل کرد به شما ای مسلمان ها که زمانی که یک کسی رو دیدید که کفر می‌ورزد به آیات‌های الله، یعنی دروغ میگوید به دین الله، تهمت میبندد به دین الله، به مذهب حق که این هدی و منهج پیامبر است، همراه اونها نشینید. ای مردم مسلمان، همراه این علمای سو نباشید. اگر همراه اینها باشید، شما هم مثل اینها گمراه میشوید، حکم اینها رو میگیرید. میگید یعنی به این معنا که شما پیرو اینها شدید، همینها رو درست گفتید، سبحان الله، روز قیامت همراه اینها میخیزید، همراه اینها عذاب میکشید. نباشید روز اینها، همراه اینها نباشید. البته اون آیتی که الله سبحانه و تعالی در حق علما گفت، آیت 159 سوره بقره است که الله سبحانه و تعالی میگوید: والذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. آنهایی که پنهان میکنند چیزهایی که در قرآن و سنت آمده است، انا همین چیزها رو پنهان میکنند، بلکه مخالف حق گام میزنند، اینها کسانی هستند که الله و تمام لعنت کننده ها اینها رو لعنت کرده است. Аммо инҳо намедонанд. Барои ҳамин эй касоне ки ҳақро медонед, ҳақро бигӯед, пинҳон накунед. Ва эй касоне ки ба дин дурӯғ мегӯед, туҳмат мебандед, тавба кунед. Ҳоло ҳам вақт доред, тавба кунед. Аллоҳ тавбакунандагонро тавбашонро қабул мекунад. Дар давоми оят Аллоҳ мегӯяд: إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم. Аммо касое ки тавба карданд, имон оварданду, тавба карданду, ислоҳ шуданд, тавбаи онҳо пазируфта мешавад. Эй уламои хиёнаткор, тавба кунед, ислоҳ шавед, дурӯғгӯиро бас кунед. Пеш аз ҳамун рӯзе ки ба сари шумо меояд, пеш аз марг, пеш аз ин ки дар рӯбарӯи Аллоҳ меистед, пеш аз ин ки пурсида мешавед ки чаро хиёнат кардед, чаро дурӯғ гуфтед, чаро бар зидди Қуръону суннат мубориза бурдед, пеш аз ҳамун рӯз тавба кунед. Ҳоло ҳам барвақт аст. Шармандагии шумо наздик аст. Шармандагии шумо наздик аст. Тавба накардед, дар ин дунё ва охират ҳам рӯятон сиёҳ мешавад ва азоби сангин доред. Азоби сангин доред. Лаънати Аллоҳ ин чи аст? Ғазаби Аллоҳ аст. Дур шудан аз раҳмати Аллоҳ аст. Ба зидди Қуръону суннат ва мазҳаби аҳли суннат кор накунед, тавба кунед. Роҳи шумо ботил аст. Дар асоси Қуръону суннат эътиқоди шумо ботил аст. Намоз аз пушти шумо дуруст нест. Касое ки намоз мехонен, шогирдои ин суфиҳо, эҳтиёт бошед, намози шумо дуруст нест. Зеро ки шумо ла илаҳа иллаллоҳро намефаҳмед ки чӣ маънӣ дорад. Зеро ки шумо намедонед ки Аллоҳ дар болои арш, дар болои осмон аст ва ина инкор мекунед. Зеро ки шумо зидди Қуръону суннат суҳбат мекунед, инкор мекунед. Аммо ҳар се ин ҷамоатҳое ки ном мегирад, ҷангу ҷидолҳое ки, хунрезиҳое ки мегӯяд, ин ба мо рабт надорад. Мо ҷавонҳои тоҷик ҳастем, мусалмонҳо. Албатта ба касе дар Тоҷикистон ҷанг ҳам накардем ва дар ягон ҷамоат ҳам нестем. Як толибилми аҳли сунна валҷамоа озод ҳастем. Фақат мо ба сӯи яктопарастӣ, ба сӯи тавҳид ва тарки ширк даъват кардем. Ана ҳамин аст алами шумо, ҳамин аст, дигар ҳеҷ алам надоред. Яктопарастӣ ба шумо маъқул нест. Овардед ҳамун ҷанге ки соли 1990-92 кардед, мо дар ин ҳолат кӯдак будем. Ин ҷангро шумо кардед. Суфиҳо ҷангро шурӯъ карданд ҳамроҳи ин ҳукумати имрӯза. Шумо мардумро то 500 ҳазору камтар аз ину зиёдтар аз ин ба қатл расонидед. Мо дастҳои мо пок аст. Хунхӯриву хунрезии худро ба сари дигарон нарезонед. Қисме аз уламо ҳамроҳи дигара шудед, қисме аз суфиҳо ҳамроҳи ини шудед, фатвоҳои ботил додед, мардума ба нобудӣ бурдед. Ҳамин шумо ҳастед. Мо то ба ҳозир дар ин мавзӯъ чизе нагуфтем. Мо фақат дар боби яктопарастӣ дорем суҳбат мекунем. Чаро дурӯғ мегӯед? Хиёнаткорон, фиребгарон, дурӯғгӯён, аз Аллоҳ битарсед. Аммо бидонед ки ин ҳама нолае ки мекунед ба мардум, ки эй мардум, гӯш накунед, эй мардум, аз инҳо дур шавед, қалбҳои ин мардум дар дасти Аллоҳ аст. إن قلوب بني آدم بين أصبعين من أصابع الرحمن. Қалбҳои ин мардум дар байни ду ангушти Аллоҳ аст, ки ин сифатро шумо қабул надоред, сифати ангушти Аллоҳро. Бар ин сифат ҳам кофир ҳастед. Аллоҳ ба куҷое хоҳад ин мардумро қалбҳояшонро мегардонад. يقلب كيف يشاء. Аллоҳ агар хоҳад мардумро ба сӯи ҳақ мебарад. Аллоҳ агар хоҳад мардумро ба сӯи мо мебарад. Шумо ҳеҷ чизе карда наметавонед. Гирияи шумо, нолаи шумо, дурӯғгӯии шумо, фиреби шумо, макри шумо ба зарари шумо аст. Шумо доред макр мекунед, Аллоҳ шуморо макр мекунад. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. Макр кардан, Аллоҳ онҳоро макр кард. Аллоҳ беҳтарин макркунанда аст. Шумо мунофиқин макр карда истодед, дурӯғ гуфта истодед, мардума фиреб дода истодед, хиёнат карда истодед. Аллоҳ шуморо макр мекунад. Макри Аллоҳ вазнин аст. гумроҳ вафот мекунед. Тавба кунед, тавба кунед ва санг задан ба Қуръону суннатро бас кунед. Ва бидонед, ки бо ин туҳматҳои шумо, дурӯғҳои шумо, фиребу найрангҳои шумо иззати толибилмони аҳли суннат валҷамоат, иззате ки Аллоҳ ба мо додааст, коста намешавад, як зарра ҳам кам намешавад. Барои чӣ? Барои он ки иззат ولله العزة جميعا, ҳамаи иззат дар дасти Аллоҳ аст. تعز من تشاء تذل من تشاء. Аллоҳ касеро хоҳад иззат медиҳад ва касеро хоҳад хор мекунад, залил мекунад. Аллоҳ моро иззат дода ва шуморо хору зор карда. Ин шиками дами шумо, ин хонаҳое ки ба хиёнати мардум ба даст овардед, инро иззат нагӯед, ин иззат нест. Иззат содиқ будан дар рӯбарӯи Аллоҳ аст, содиқ будан дар назди Аллоҳ аст, дар рӯзи қиёмат рост истодан дар рӯбарӯи Аллоҳ бо чеҳраи нуронии сафед, ки ман ҳақро гуфтам ва ба назди ту омадам. Ана ин аст иззат. Шикаме ки бо хиёнат пур шуд, хонае ки бо хиёнат ба вуҷуд омад, ин ҳамааш оташ барои ӯ авло аст. كل جسم غذي بالحرام أو النار أولى به мегӯянд. Барои ҳамин бо ин дасисаҳо, фитнаҳо иззати Аллоҳ додаро кам карда наметавонед. ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. Иззат ҳамаш аз они Аллоҳ аст, аз они Расулаллоҳ аст, аз они муъминин аст, аммо мунофиқҳо намедонанд. Мунофиқҳо фикр мекунанд, ки иззатро худашон ба вуҷуд меоранд ё иззатро гум мекунанд. На, алҳамдулиллаҳ, мардуми тоҷик мардуми бафаҳм аст, мардуми ба фикр аст. Дар байни ин мусалмонҳои тоҷик хеле мардуми ба ақлу ба хираду ба фарҳангу ба илм зиёд аст. Рӯз ба рӯз ин мардум ҳақро фаҳмида истодааст. Мардуми мазлуми бечора, алҳамдулиллаҳ, ҳақро фаҳмида истодааст. Ва мо ҳам ба шумо, эй мардуми тоҷик, мегӯем, ки худи шумо бубинед, чӣ қадар азобу ранҷи ин дунё ҳаст, чӣ қадар азоб мекашед. Лоақал дини худро саҳеҳ кунед, лоақал эътиқоди худро саҳеҳ кунед, лоақал аз фиреби ана ҳамин дурӯғгӯйҳо халос шавед, ки ин дунёи шумо, ки ана ҳамин қадар вазнин асту сангин асту шуморо инҳо истифода мебарад, дар охират наҷот ёбед, лоақал дар охират наҷот ёбед. Бедор бошед, ҳақро кобед, кӯшиш бикунед. Ба хотири дунёи инҳо, ба хотири кайфу лаззати инҳо, эй мардум, шумо динатонро нафурӯшед. Аз ҳама беақлтарин инсон ҳамун касе ҳаст, ки динашро ба хотири шиками каси дигар, кайфияти каси дигар мефурӯшад. Динатро фурӯхтӣ, фоида нагирифтӣ, фоидаро шиками дигар кас гирифт. Ҳама беақлтарин инсон ҳамин аст, мегӯянд. Инро уламо гуфтанд. Барои ҳамин ҳамчунин набошед, ба ақл, ба хират бошед, андеша кунед, фикр кунед, андешаю фикр дар болои ҳақ. Бо ҳамин ин муқаддимаи суҳбатамонро ба поён мерасонем. Ин як муқаддимае буд, ин як умумӣ суҳбат буд, ин ягон ҷавоби нуқта ба нуқта нест. Дар оянда бародарҳо ҷавоб медиҳанд. Бародар, дигар бародарҳои толибилм ҳастанд, алҳамдулилла, ҷавоб дода истоданд. Аллоҳ ҳифзашон кунад, баракашон бидиҳад. Динро ҳимояткунанда, ҳифзкунанда имрӯз, алҳамдулиллаҳ, толибилмони аҳли суннат валҷамоат як нафар не, толибилмҳо зиёд ҳастанд. Ӯ дурӯғҳое ки инҳо ба шариат бастанд, ширкҳое ки гуфтанд, куфрҳое ки гуфтанд, толибилмҳо баён карда истоданд, алҳамдулиллаҳ. Ва мо ҳам, Аллоҳ вақте ки фурсат дод, як ба як ба инҳо ҷавоб мегӯем. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، برحمتك يا أرحم الراحمين.